ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастен. иди ҳаматон муборак бошад, ҳамватанони азиз. чӣ хеле ки диден, ман камтарак дастархон омода кардам. ростӣ камтар бемор ки будам, ҳечи напухтам, ҳама чизои магазин харид кардам. дар ин ҷо бошад, ман боз барои кӯдакон камтарак тӯҳфа омода мекунам. ҳамин хел коробкачаҳо заказ карда буданд. Чӣ хеле ки диден, ана ин чизҳои даруни падаргоҳо, ман ҳамин хел чизако харидам. даруниам пур карда, аллакай соат 12 шаб аст. Ман гуфтам камай корома кунам, иноя тайёр кунам, баъд далши корои хонаро мекунаму то саҳара ҳамаи корам тайёр бояд бошад. ҳамин хел хай тайёр кардем коробкачаҳоя, ҳама чи андохтам. шабу шаб кунам, гуфтам ки кӯдакон набинанд, баъд сюрприз намешад. барои ҳамин кӯдаконро хоб кардаму аз думи ҳамино сар кардам. ҳамин хел хай коробкачаҳо шуд. ина бачаҷонам, инаш аз дута духтараком. боз барои шавҳарамам якта коробка омода кардам, тӯҳфа тайёр кардам. якта ҳамин хел футболка, боз кепка гирифтам. боз аз вай фаберлик шампуну гел для душу, дезодорант, ҳамин хел чизо харидам. хай хуб аст ҳамин хел духтаро. барои ида бо либоса гирифтем. либосҳои харида ки ман боз барои шумо ҳам нишон медиҳам. рости магазини вай рафтагӣ будем, дур рафта будем. барои бачаҷонама ёфтаму барои духтарома не. баъд магазини пеши хона буда да ҳамин ҷаву ман ким куҷо либосковӣ рафтам. рости баъд рафта бу барои духтаракома гирифтам. хай бегони буд рафтем. ин брукчаакаш ҳамин хел кисача дорад. ман аз мебинам бруки ки ҳамин хел кисаи калон доштагӣ бошад. ин обуфо барои духтарон хай насикиву рости чизои наз хостам гирифтам, набуд. хай ҳамин тройка дидам, яке аз мобайни ҳамон қадари либосо маҳқул шуд. ози бошад, чӣ хеле ки магазино дад чем аз ҳамин хел либоси камтар ғавзтар бисёр футболкаву ҳамин хел шортику чизои тобистона овардагиянд. барои ҳамин вибр кардан қинтарака чизои гармтар. ози ҳаво хунукай серавноя камтар гарм мешавад, боз хунук мешавад. хай ҳамин хел гирифтем либосҳо, иношам тайёр. ин шарики рамазона духтарчаи дигариам каф онда буда, нафаҳмидем. хай надам карда нашуд. ҳамин хел хай хонаро омода кардем. ҳамин хел пуфакои нағз гирифта будам, ҳамашро дам карда хушрӯ кардам. аллакай соат ба мо 4 шудагия. ман бо саҳар хестам, шӯрбо андохтагӣ будам. шӯрбо ман дида чизоша тайёр кардам. чӣ хеле ки мебинед, дастархони мода торт нестай. гуфтам торт мекунам. рости мазам ки набуд, шавҳарам намондан. гуфтам бе ман анди худам торт мехараму шумо торт накунед, гуфта. хай торт накардем. саҳар бошад, намоз рафта онсу торта гирифта мебиёранд. на ороиши ҳам дастархонамон, ҳам аз шарико. ман як ҳамин хел чагалда кардам. тамом як чагалда кардам, боз хом шӯрбо кардам, дига ҳеҷ чиз накардам. чизе ки дастархонда ҳаст ҳамаша як кондитерский харидем. хай ва ёрам ҳамаш пухтупазҳои ранги тоҷикӣ бар ин ҳастанд. ماه نور و رحمت و غفران کجا هستی بیا ماه شوق و لذت ایمان کجا هستی بیا ماه پر فیض و نیایش ها هر آسانیم بیا ما همه بر سفرت مهمان کجا هستی
ای شبستان قلوب сар тӯҳфаи шавҳараман додам. вақти намоз рафтаншон буд. ин духтарако мондагиянд. ина хоншурбои маам омода шудагия. ман куштамша. боз меҳмоно ки омадам боз гарм карда дубора бад мекашам. рости гӯштояш ҳамихел мулоим шудагӣ, устахон ҷудо шудагӣ буд. ман ҳамаша ҳамихел якта вай карсончада гирифтам. духтарона қисми ҷои зурашгиё. ман тӯҳфаи кӯдакода мечиям. бачаи ман ҳамихел шодӣ дорад. рости даже дидагӣ нест ки ман ина чӣ харида будам. ҳамин коробкая сразу гирифт. дидӣ гуфта ҳамихел вай кард, шодӣ кардак. рости ба шодии кӯдако беҳад хурсанд мешавӣ ки ҳамин як чӣ харида хурсанд мешавад. ман рости мехоҳам ки бо оинда зиёдтар кунам ки кӯдакон бо хурсандтар шаванд. ина духтаро бинед, бо бачаҷони ман ҳар як чиза хонда мегирад, мемонад. тӯҳфаҳо беҳад маъқул шудестанд. ҳар якташа нигаҳ карда пуштуру кани чӣ бошад гуфта баъд мемонад. аҳамиятият шампуна чӣ хел гирифта кагота метавониста бошад хонда боз мемонад. духтаром рости беҳад шодӣ карда истодаанд. ҳар як чизи мебинанд. апа ина бинен гуфта беҳад хурсанд шудам. боз хурсандтар шудам ки дар ин моҳи бузург ин қадар фарзандои худам хурсанд кардаму шодӣ дарондам. ростӣ намедонам кӯдакҳои ман барои чем аз хурдания ягон хел тӯҳфаи необычный бошад хурсандтар мешавад. фарзандои шумоам ҳамин хел бошад. аз ман ҳамин хелаем. вақте ки як чиза гирифтам беҳад хурсанд мешавам. ина духтаро торти мо нав расид. аллакай соат 12 соат торти мо ҳам расид. ози бошад гирифта дар рӯи дастархон мемонам. хайр ба ҳамин видеои ман ба охир мерасонад. хайр духтаро. як бори дигар салом духтаро. ин дуюм рӯзи ид аст. иди ҳаматон муборак шавад. боз як бори дигар чӣ хеле ки мардако бисёр ки омаданд, занако омадан натонистанд, гардак накардем. як хонаи ҳеварам рафтам, омадам тамом, ҳеҷ ҷо ин карад ид накардем ва хоҳистам ки дуюми ид биёянд ҳамроҳи мо якҷоя дар хонаи мо шинанд. ҳамин чизе ки буд ман боз камтарак дастархон омода кардам. акнун занако кати якҷоя ҳак мешинему камтар суҳбат мекунем, боз зиқиамон мебарояд. он қадар бисёр сиёмка накардам, камтарак сиёмка мекунам, тамом. хайр дӯстонам, дар амони худо бошед. худо нигаҳбонатон то влогҳои оянда. сарбаланду хона обод бошед. идатон муборак бошад ҳамватанони азиз.